ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҳамчун бузургтарин ноҳияи вилояти Хатлон бо масоҳати 228.4 километри мураббаъ дар қисми ҷанубу шарқии ҷумҳурии Тоҷикистон дар масофаи 240 километр дуртар ҷойгир буда дорои табиати гуногун ва бӯи биологию геологӣ мебошад. дар нашри навбатии барномаи Диёр бинандагони азиз мо ба сайри дурдастарин ҷамоату деҳоти ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Лангардара ва Оҳангарон хоҳем рафт ки аз Душанбе дар масофаи зиёда аз 300 километр дар доманаи кӯҳи баландтарини вилояти Хатлон қарор дорад. баробари аз гузаргоҳи ноҳия гузаштан моро чун ҳамешагӣ майдони кушоду барҳаво ва пур аз заминҳои кораму даштҳои фаррохи доманаи кӯҳҳои осмонбӯс пешвоз гирифт. иқлими ноҳияи Шамсиддин Шоҳин гуногун буда дар як вақт метавон то 4 фаслро вохӯрд. агар дар омадан замон ба ҳудуди ноҳия шумо шоҳиди фасли тобистону тирамоҳ шавед, пас дар 50-70 километри баъдӣ шоҳиди фаслҳои баҳору зимистон хоҳед шуд. дар бештарини маврид сайёҳон ин ноҳияро барои сайёҳати экологию кӯҳнавардӣ, аграрӣ, зиёратӣ, аспсаворӣ ва махсусан шикор интихоб мекунанд. дар ин ноҳияи кӯҳистон аксар маврид ҷонварони чун бузи пармашох, бузи кӯҳӣ, хирс, хук, ҷайра, харгӯш, гург, сағур, рӯбоҳ, мор, капк, боша, уқоб, бум ва баъзан бабри барфӣ низ вомехӯранд. роҳи мо ҳамин тавр аз ҳудуди деҳоти Хоҷағалтон гузашта қад-қади кӯҳҳои аҷоибшакл ба тарафи диҳаҳои сарҳадии ноҳия идома ёфт. қобили зикр аст ки дар ноҳия ба хотири зиёд будани талабот ба шикор 7 хоҷагии шикорӣ мавҷуд аст ки дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус дар бораи шикор ва хоҷагии шикор, инчунин дигар қонунҳои ба танзим дарорандаи дахлдор фаъолият мекунанд. бояд гуфт ки ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бо Афғонистон дар масофаи 144 километр ҳамсарҳад буда дарёи бузурги Панҷ онҳоро аз ҳам ҷудо мекунад. нақлиёти мо қад-қади дарёи Панҷ роҳ паймода аз миёни диҳаҳои чун Хирманҷо ва Кеш гузашта ба ҳудуди ҷамоати деҳоти Дашти Ҷум ворид гардид. мо аз шоҳроҳи асосӣ баромада будем ва инак нақлиёти мо бо роҳҳои ноҳамвору сангфарши кӯҳӣ пеш мерафт. гуфтан ба маврид аст ки Даштиҷум ҷамоати деҳотест ки дар ҳудудаш яке аз 4 мамнугоҳҳои Тоҷикистон бо масоҳати 19700 гектар ҷойгир мебошад. ҳар як минтақаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба худ иқлими хос дорад. ҳарчанд боду ҳавои ҷамоати Даштиҷум аз маркази ноҳия кам фарқият дошта бошад, пас диёре ки мо ба он ҷо хоҳем рафт саросар сабзу хуррам ва ҳанӯз гӯё баҳор бошад ки мавҷи гулҳои рангорангро дар доманаи кӯҳҳояш дидан мумкин аст. ҳарчанд табиати ин минтақа барои сайёҳатҳои экологиву кӯҳӣ, аграрӣ ва шикорӣ мувофиқ бошад ҳам роҳҳои эҳтиёҷманд ба таъмир ва бунёди пулҳо дорад. масалан инҷо ин яке аз шохобҳои мавсимии дарёи Панҷ аст ки махсусан дар фасли баҳор сероб мегардад ва барои омаду рафти нақлиёту одамон монеъ эҷод мекунад. ин ҳам дар ҳолест ки дар тарафи дигари ин дарё бештар аз 40 деҳа мавҷуд аст ва ғайр аз ҳамин роҳ дигар роҳи мошингарди ба деҳаҳо мебурда мавҷуд нест. ҳангоми гузаштан аз маркази ҷамоат ба деҳаи Оҳангарон мо боз айнан шоҳиди ин ҳолат шудем.
нақлиёти мо бо душворӣ аз дохили дарёи миноби ҷамоат гузашта ба тарафи дигар баромад. воқеан ҳам набудани кӯпруки мошингузар дар ин минтақа солҳост ки вуҷуд дорад ва мардуми диҳаҳои тарафи дигари дарё барои ба маркази ҷамоат ва ё ба ноҳия рафтан бояд пиёда ё савори аспу мототсикл аз болои кӯпруки хурду ларзон гузаранд. بار میریم از لنگر خود یعنی اونجا میریم با خر با اسب با سر ارکان و زمستون دیگه گذشته نمیشن ماشینا چند وقت انا که نیچیده با میگذارن خیلی بارمون رو با میبرن بیاریم هر چیز خیلی نمتری زندگی. аз эҳтимол дур нест ки яке аз сабабҳои аз назари ҷаҳонгардон дур мондан ва кам омаданашон ба ин диёри кашфношудаи мувофиқ ба сайёҳатҳои серталаботи экологиву кӯҳӣ, кӯҳнавардӣ, шахбароӣ, зиёратӣ, аграрӣ, аспсаворӣ ва шикорӣ маҳз мавҷуд набудани роҳу пулҳои мошингард бошад. бо боварии комил метавон гуфт ки пас аз бунёди инфрасохтори зарурӣ аз ҷумла роҳу пул ва дигар иншооти хизматрасони сарироҳӣ метавон таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба ин диёри афсонавӣ ҷалб намуд. тавре маълум гардид, сохтани кӯпруки мошингузар дар наздиктарин фурсат дар назар дошта шудааст ва мо низ умедворем ки бо сохта ба истифода додани он мушкили кӯпруки мошингузар низ дар деҳа аз байн хоҳад рафт. тавре гуфтем, деҳаи оҳангарон аз ҷумлаи деҳаҳоест ки дар доманаи кӯҳи бузургтарини вилояти Хаттон бо номи Фурӯш ҷойгир буда, дорои беҳтарин манзараҳои кӯҳистон аст. он ҳамагии 4 километр аз маркази ҷамоат дар баландиҳои 3500 то 3700 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буда, иборат аз 44 хоҷагӣ мебошад. дар деҳа мақбараи Домуллофайзи Малак ва дар масофаи 20 километр дуртар аз он мақбараи Имом Ҷаъфари Содиқ ҷойгир мебошад. албатта ҳар як деҳа таърихи худро дорад ва дар бораи чӣ гуна пайдо шудани номи деҳаи оҳангарони ҷамоати деҳоти Лангардара муисафидони деҳа чунин нақл карданд. оҳангарон ба ҳамин маъни мегӯянд ки ҳамин як санг чӣ мекабласанд, кор мекабласанд. در همین آهنگ سنگ میگن همین جور کوی همین کور میکردن تیار میکردن بعد همین نومی همین جور میذارن آهنگران سنگ همین سنگ بسیار که دوست همین آهنگ سنگ میگفتن که برای همین خیلی آهنگران بعد کان آهنگران. мардумони ҷамоати деҳоти Лангардара зиндагии худро асосан аз ҳисоби кишоварзиву деҳқонӣ, чорводорӣ, занбурпарварӣ, асппарварӣ ва шикор пеш мебаранд. ҷамоати деҳоти Лангардара шомили 24 деҳа мебошад ки ҳамаашон дар як дара дар паҳлӯи дарёи Миноб ҷой гирифтанд. он аз барфу пиряхҳои кӯҳҳои атроф сарчашма гирифта заминҳои корами зиёдеро сероб карда ниҳоят як қисми камаш ба дарёи Панҷ ҳамроҳ мешавад, махсусан ҳоло ки дар ин минтақа кишту парвариши картошка ва дигар полезиҳо дар авҷ аст. ҳангоми сабти барнома мо шоҳиди парвариши картошка ҳатто дар доманаи кӯҳҳо гардидем ки деҳқонон бо машаққати зиёд аз деҳа наздики 5-6 километр роҳи кӯҳиро тай карда дар баландиҳои бештар аз 2000 метр аз сатҳи баҳр ба кишту парвариши картошка, гандум ва лӯбиё машғул мешаванд. аз сабабе ки иқлими минтақа салқинтар аст, барои парвариши картошка хеле мусоид мебошад. айни замон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Лангардара зиёда аз 240 гектар заминҳои корам ва 130 гектар боғ мавҷуд мебошад ки аксарашон дар доманаи кӯҳҳо бунёд ёфтанд ки заминаи хубест барои рушди сайёҳати аграрӣ дар ин диёр. خیلی خند خراب مونه کارتوشای خود مونه مثال میوه خود مونه حسابی نمی توت حسابی چهارمغز حسابی کشت کار میکن کارتوشا میکن پیاز میکن گندم میکن تورد خشونه
زمین ما هم تورد خیلی رفتن دیدم زمین هم توردن زمینو ما زمینای تا کمی برای زیارت سن حضرت امام جعفر صادق میروم اونم شو میروم خیلی ای ازبکستان میوید دیدم ای دوشنبه و ای حصار ای همونجا دیدم اومدن گیان سالهای که اولی همین دیدن نکنه که شل تا چشمه بدم این گرونده شل تا یک تا تنی هر یک مثل دق بنا سه بنا یک چشمه دوش در روز درش тавре гуфтем соҳаи дигари даромадноки аҳолии ҷамоати деҳоти лангардара ва махсусан деҳаи оҳангарон занбурпарварӣ мебошад. парвариши занбури асал дар чунин минтақаи боду ҳавояш тоза ва гуногунрангу сергулу гиёҳ ки аксарашон шифобахш ҳастанд басо мувофиқ буда метавон беҳтарин асали тозаро истеҳсол намуд. айни замон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти лангардара 646 оилаи занбур парвариш карда мешавад. яке аз мақсад корҳои беҳтарин шахсан барои ман худам ҳамин занбурае ки мақсад даромади хуб дорад ва асабат оромӣ мебахшад бениҳоят хуб аст. зиёдаи 10 сол мешавад ки ба ҳамин кор машғулем. 40 оила занбур дорум. чӣ тавре ки худтон медонед табиати мо чӣ гулҳо дорад, гулҳои зебо дорад барои занбур. ба ҳамин занбур мувофиқ ай. сезони ҳамин занбура кораш ай моҳи апрел сар мешавад то сентябр мақсад равиши коршай бачакнишай. сезони асалаш ай моҳи июн сар мешавад, июн август ду моҳ се моҳ асал мекунад. сини тирамоҳ шид сентябр шид боз хов мекунад то баҳор. асали мо бениҳоят асали хуб аст, асали тоза. аз одамои меҳмоне ки аз дигар шаҳрҳо меоянд, масалан шаҳри душанбе, шаҳри кӯлоб аз уҷо меоянд, махсус мисол дархост мекунанд вай ба равон мекунем. аз сайёҳам ҳамчунин ҳам хел мақсад асали тоза хоҳиш мекунанд, мо ба о дастрас мекунем. тавре гуфтем яке аз соҳаҳои дигари муҳими хоҷагии халқи ин маҳал чорволӯрӣ мебошад. аксаран дар чарогоҳҳои ҷамоати деҳоти лангардара ки масоҳаташ ба 4725 гектар мерасад бузу гӯсфанд ва аспу гов парвариш карда мешаванд. ҳангоми сайр кардан дар табиати деҳаи оҳангарон ҳар як нафар сайёҳ мафтуни зебоиҳои табиати он гардида беҳтарин манзараҳои бой бо рангорангии гулугиёҳҳои шифобахш ва чашмаҳои мусаффоро метавонад мушоҳида кунад. аз ҷумлаи гулугиёҳҳо ва ростаниҳои нодири ин рӯстои кӯҳсор кокутӣ, пӯпалоғ, зира, чойкаҳак, торон, камол, куруш, пудина, чағора, рошак, ров ва ғайраҳо мебошад. дар доманаи кӯҳи бузург деҳаи кӯчак хеле ҷолиб ба назар мерасад ва воқеан ҳам ҳар як табиати инҷо ба худ хусусият ва намои махсусе дорад ки дар ҳеҷ куҷои дигар мушоҳидаи онҳо ғайриимкон аст. табиат рангорангии худро инҷо дар фасли гармои тобистон гӯё ба мисли баҳор арзонӣ доштааст. яке аз соҳаҳои дигари ояндадори рушди сайёҳӣ дар ин гӯшаи дурдасти кӯҳӣ ин аспсаворӣ ё худ сайёҳат бо асп мебошад ки вақтҳои охир миёни сайёҳону ҷаҳонгардон маҳбубияти хоса пайдо кардааст. яке аз сабабҳои дигаре ки сайёҳон маҳз тоҷикистонро барои сайёҳат интихоб мекунанд ин аспҳои хушзоти тоҷикӣ мебошад ки бо ҳаракат дар талу теппа ва релефи ноҳамвор мутобиқ мебошанд ва бо онҳо роҳат дар минтақаҳои кӯҳӣ сайр кардан мумкин аст. барои мардуми рӯсто бошад асп пеш аз ҳама яке аз воситаҳои асосии ҳаракату боркашонист ва баъзан онҳоро махсус барои мусобиқаҳои маъмулу машҳури бузкашӣ низ парвариш карда истифода мебаранд.
яке аз воситаҳои дигари ҳаракат ки дар минтақаҳои кӯҳсор васеъ истифода бурда мешавад ин мототсикл мебошад ки мо ҳам вақти аз деҳа баргаштан аз он истифода бурдем. саёҳати мо ҳамин тавр ба яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, оҳангарони ҷамоати деҳоти Лангардара ба поён расид. шумо низ дӯстдорони сайру саёҳат метавонед ба ин диёри кӯҳҳои баланду бузурги барфпӯш, обу чашмаҳои мусаффои шифобахш, табиати сарсабзу пуртаровати гулпӯш ва умуман мӯъҷизаҳои якгӯшаи диёри Тоҷикистон омада бо якҷаҳон таассуроти хубу хотироти рангин баргардед.